Сархати хабарҳо: дар Русия миёни муҳоҷирон тоҷикон бештар зиндагӣ карданро дар ин кишвар интихоб мекунанд. Қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид дар бораи Фаластин, Тоҷикистон аз он ҷонибдорӣ кард. Дар вилояти Москва кор дар бахшҳои хизматрасонӣ барои муҳоҷирон манъ мешавад. Ҷавоне дар Истарафшан хоҳарашро барои бо дигар кас муносибат доштан ба ҳалокат расонидааст. Боздошти як зан барои ташкили фоҳишахона дар Душанбе. Дуруд, бинандагони азиз, ин нашри нави барномаи «Навиди 7 рӯз» аст аз Ёр ТJ ва мо шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охири Тоҷикистон ошно месозем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. Дар соли 2023 аз шумораи муҳоҷироне, ки барои зиндагӣ дар Русия боқӣ мондаанд, 31 дарсади онҳоро шаҳрвандони Тоҷикистон ташкил медиҳад. Дар ин бора РБК бо истинод ба симои иҷтимоии демографияи муҳоҷирон, ки Росстат, ниҳоди омори Русия, омода кардааст, хабар медиҳад. Дар ҷои дуюм Қирғизистон бо 10% ва дар ҷои сеюм Украина, Арманистон ва Қазоқистон бо 9-дарсадӣ қарор доранд. Мувофиқи ин таҳқиқот, аз шумораи муҳоҷироне, ки Русияро ҳамчун макони зиндагӣ интихоб мекунанд, 55% мард, 76% қобили меҳнат ва беш аз 51 дарсади онҳо оиладор мебошанд. Миёни шаҳрвандони Осиёи Марказӣ тоҷикистониён дар гирифтани шаҳрвандии Русия пешсафанд. Тибқи оморҳои расмии мақомоти Русия, соли 2022 173634 нафар тоҷикистониён шаҳрвандии Русияро гирифтаанд. Созмони Милали Муттаҳид қатъномаеро қабул кард, ки Исроилро маҷбур месозад, то 12 моҳ бе қайду шарт ҳузури ғайриқонунии худро дар сарзаминҳои ишғолшудаи фаластинӣ хотима диҳад. Ин дар ҳолест, ки бо гузашти қариб аз як сол ҳузури Исроил дар Фаластин ва қатлу кушторҳо боқӣ мемонад. Овоздиҳӣ ба қатънома 18 сентябр доир гардид ва 124 кишвар, аз ҷумла Тоҷикистон, ба тарафдории он рай доданд. 14 кишвар, бо шумули Исроил ва тарафдоронаш, зидди қатънома баромаданд. 43 кишвари дигар аз овоздиҳӣ худдорӣ карданд. Қатънома аз Исроил талаб мекунад, ки на дертар аз 12 моҳ ҳузури ғайриқонунии худро дар қаламравҳои ишғолшудаи фаластинӣ, аз ҷумла Байтулмуқаддас, хотима диҳад, сохтани шаҳракҳо ва маскунсозии аҳолии худро дар сарзаминҳои ишғолшуда хотима дода, барои зарари расонидааш товон ва ба оворагон иҷозаи бозгашт диҳад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар яке аз баромадҳои худ таъсиси давлати мустақили Фаластинро дар асоси қатъномаи қабулкардаи Созмони Милали Муттаҳид ва марзҳои соли 1967-ро ягона роҳи имконпазири таъмини сулҳу суботи пойдор дар Ховари Миёна гуфта буд. Тибқи оморҳои Вазорати тандурустии Фаластин, аз оғози ҳуҷуми Исроил ба навори Ғазза беш аз 41 ҳазор нафар, асосан занону кӯдакон, ҳалок шудааст. Исроил замоне ба навори Ғазза ҳуҷум кард, ки гурӯҳи фаластинии Ҳамос 7 октябри соли 2023 ба Исроил ҳамла кард ва дар натиҷаи он беш аз 1200 нафар ба ҳалокат расида, 250 нафарро гаравгон гирифт. Новобаста аз он ки миёнаравҳо кӯшиши оташбас байни Исроил ва Ҳамос доранд, Исроил мегӯяд, то гурӯҳи Ҳамосро маҳв накунад, аз Ғазза берун намешавад. Дар вилояти Москва аз соли 2025 кори муҳоҷиронро дар тиҷорат, хадамоти иҷтимоӣ, тандурустӣ ва маориф манъ мекунанд, хабар медиҳад The Moscow Times бо истинод ба хадамоти матбуотии ҳукумати вилоят. Аз 1 январ манъи ҷалби қувваи кории хориҷӣ тибқи патент дар соҳаҳои савдои алкоголӣ ва тамоку, хӯроки умумӣ, хизматрасонии иҷтимоӣ, инчунин варзиш, фарҳанг, фароғат, тандурустӣ ва маориф ҷорӣ карда мешавад, гуфтааст губернатори вилоят Андрей Воробьёв. Ба гуфтаи муовини раиси ҳукумати вилояти Москва Наталия Масленкина, таи 3 соли ахир дар ин минтақа шикоят аз кори шаҳрвандони хориҷӣ дар тиҷорат афзоиш ёфтааст. Ба гуфтаи Масленкина, чунин тадбир ба ҳадди ақал кам кардани низоъҳои эҳтимолӣ мусоидат мекунад. Мақомоти Русия баъд аз ҳамлаи террористии 22 март дар Крокус Сити Холл, ки дар содир кардани он шаҳрвандони Тоҷикистон гумонбар мешаванд, ҷорӣ кардани маҳдудият дар кори муҳоҷиронро суръат бахшиданд. Дар шаҳри Истарафшан як ҷавон барои ба ҳалокат расонидани хоҳари калонияш ва захмӣ намудани дӯстдоштаи ӯ боздошт шудааст. Дар ин бора Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар барномаи «Милитсия хабар медиҳад» иттилоъ дод. Ҳукмиддин Салоҳиддинови 38сола, сокини ҷамоати деҳоти Гулисурхи шаҳри Истарафшан, хоҳари калонии худ Шодиёи Салоҳиддиноваро бо як бераҳмӣ нӯҳ маротиба бо кор ҷароҳат расонидан аз ҳаёт маҳрум сохт, омадааст дар як гузориши барномаи мазкур. Ҳодиса 26 август рух дода. Ҷавон баъди дар як хонаи саҳроӣ ба қатл расонидани хоҳари калониаш ба гардани Шаҳзод Раҳимови 30сола, ки бо хоҳараш муносибати наздики дӯстӣ доштааст, бо корд мезанад. Раҳимов раҳо меёбад ва ҷон ба саломат мебарад. Мақомот Раҳимовро низ боздошт карданд. Дар гузорише, ки нашр шудааст, Ҳукмиддин Салоҳиддинов мегӯяд: аз сабаби муносибати наздики дӯстӣ доштани онҳо оилаи хоҳарам вайрон шуд ва шавҳараш ӯро талоқ дод. Ман пеш худ мақсад гузоштам, ки он ҷавонро ҷазо диҳам. Нисбати Салоҳиддинов бо модда 104 Кодекси ҷиноятӣ, одамкушӣ, парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон барои одамкушӣ аз 8 то 15 сол зиндон муқаррар кардааст. Як зани 38сола дар Душанбе барои ташкил намудани фоҳишахона боздошт шуд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон 18 сентябр гуфт, ин зан дар хонаи истиқоматиаш барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ шароит фароҳам овардааст. 14 сентябри соли 2024 барои алоқаи ҷинсӣ намудан ба ҷавони 24 ва ҷавонзани 19солаи сокини шаҳри Душанбе шароит фароҳам оварда, ҳаққи хизмат аз онҳо 500 сомонӣ бо тариқи корти бонкии Душанбе Сити гирифтааст, шарҳ медиҳад Вазорати корҳои дохилӣ. Инчунин 15 сентябр низ бо чунин мақсад ба ҷавони 22 ва зани 42сола шароит фароҳам оварда, ҳамчун ҳаққи хизмат аз онҳо 300 сомонӣ гирифтааст. Давоми ҳамон рӯз барои алоқаи ҷинсӣ намудан боз ба марди 27сола ва ҷавонзани 23солаи сокини шаҳри Душанбе ва ноҳияи Хуросон шароит фароҳам оварда, ҳамчун ҳаққи хизмат аз онҳо 500 сомонӣ гирифтааст. Мақомот мегӯянд, аз рӯи ин ҳодисаҳо тафтишот идома дорад. Мувофиқи моддаи 239 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахонаҳо, даллагӣ ва занҷаллобӣ ба андозаи аз 1000 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 5 сол ҷазо дода мешавад. Бинандагони азиз, ин барномаи «Навиди ҳафт рӯз» буд. Муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо Ёртиҷей ва саҳифаҳои он дар Телеграм, Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тикток, Вконтакте пайгирӣ намоед. Хайр.